салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шудӣ бошад. имрӯз ман мехоҳам рецепти булочкаи шумо нишон диҳам. 1 литр ширда, ҳам 1 шир 900 мл, ба фикрам 1 литр ҳам нестай. 1 шира ма шир гарм карда 2 қошик шакар меандозуму 1 пачка дрожжи 12 грамма. ин ҳамин хеле дрожж ма истифода мебарам, ҳама ноном ё ҳамин фатир кунам, булочка кунам, чизе кунам, ҳамин истифода мебарам. кофта мемонем. Шакара қатъи дрожж аралаш карда мемонем, чтобы апара шава камтар иста. хушро аралаш мекунем, мемонем ози апара мешава, баъди як 7 минут 5 минут 7 минут уже вай мешава, апара дам мекунам дрожж. баъди вай шакари мондагира меандозем. шумо чанқе ки ширин гӯем ширини ваяхтонаку чанқе ки мехоҳед меандозен. ма 200 грамм шакар меандозам. баъд 1 қошиқ намак, 1 қошиқ чай майда намехе намак меандозем. 1 пиёла дига рӯғани семечка меандозем. 1 пиёла қариб 1 пиёла дагӯем, ай ним пиёла зиёдтар. агар таплёни масла дошта бошен ё ки рӯғани маска андозен бо нағзтар мешавад. 2 та тухма сели меандозем, 1 та тухми дигая тоқа вайша меандозем. сафедиша зардиша мемонем барои болои булочкаҳомона. ҳамихе венчикати тухму шакару намаку рӯғани дохтагимона аралаш мекунем. баъд орда кам орда андохта хамир мекунем. аввал венчикати аралаш мекунем камтар орда, баъди камтарак венчикати агар қин шава вай каданаш, баъди вай ма қошиқ кати мекунам. вақте қошиқ кати ам уже нашава, баъд даст кати мекунам. ман хеле як бора орда намеандозам ки вай хамирам забити мешава, безеб мешава. кам андохта мешурам хамира, намехел на сахти бад мешава, на сусти ки даста часпидаги ҳамахи средни мешава. килокачаш бор мекунем ки болош накафа. сачоқ бор мекунам, ҳамин комнате температура ҳамин кухни ма гармака мемонам. як ним соат 40 минута уже вай мешава, подъёмуш нағз мешава. иҷада заодно хамири вай кардистам, фатири варақин да 700 мл об, 2 қошиқ намак, 1 қошиқ дрожж андохтум. камкак як ним пиёлача рӯғани семечка андохтум. ҳамхе хамираша сахтакак мешурем. намехел бояд хамируш сахтакак биёяд ки вақти тунук кардан мулоими бад безебай тунук кардан намешава, бисёр мечаспа бад дар вақти тунук кардан ғам метия. бароими сахтакак мешурем хамири фатира. иншам бор кардан мемонам, инаш дертар мераса барои ки дрожжа камакак андохтагиём. ин булочкам барвақттар мераса, булочкаи тоина вай мекунам ки инашам мераса. ина булочкаи мо хамираш расид духтаро, ина бинен чӣ хел подъём кадай, камакак шабад хамир, ина карсон кати як ташидай уже. ин хамири вай мамна қариб расидай. тез ман оз булочкое мегирам, печонда пухтан мегирам. ба фикрам ки як 4 та лист мешава, барое ки бисёр хамир кардагим 1 литра, ма ҳама вақт ним литра мекардам. ним литр 2 та лист мешид. ако 1 литра ки кардагим, ҳамун 900 мл кардагим, ба фикрам ки 4 та лист мешава. ҳамихе зуволачаи майда мегирам, мемонам ба
ма бе начинка мекунам булочкома, барое ки мо ҳама хеле нағз мебинем оилада. Баъд агар кадоме ки маъқул боша, баъд варене кати, сметана кати, асал кати, чизе ки маъқул боша ҳамуда тар када мехӯрам. ҳам начинка ки андозӣ падёмашо нағз намешавад. намедонам, мо мехе бе начинка фақат мекунем, мо мехе адад кардагием. Агар шумо хоҳем сахар немекунен, мо байнаша тина када ягон хел сахар чошида, ягон хел гул дохта тоб метиен, ягон корчакати ягон хел брида ягон хел гул мекунен. ҳамин интернетда чанд намудаш астай. Агар зане бовар кунен, як 100 намуди булочка меброя. май ҳама простоиша мекунам. Шумодам хостум нишон диём, барое ки мо занои кӯдакдор вақт надорем. Уқа ҳама вақт мо саросимаем, ҳама вақт бояд тез коромона кунем, барои кӯдакои майда дорем. барои ҳамин мо ҳамада простоиши осонтаракш нағзае ки тез тайёр мешава, бо айпаи дига кормон мешем. ҳамин хел жигутик мекунем, жигутик дароз ма мекунам. камерая камтар дуртар мондагиём. умедворам ки шумо дидестен, ягон чиза шумо ёд гирифтестен. намихел жигутика када тинок мекунем. ини коврики айс фикс прайс гирифтагимай. ин ҳам барои пухтанай, ҳам барои тинок карданай. универсал невдаям хел хушрумада маъқул шид. олерам яда тай дига мегирам. вақте ки булочкая мекунӣ, дабулош хушру када мемонӣ чанд та гӯем вай варам када меиста. баъд вақти инаша гирифти инаша мемонем. агар ки дабулои ҳам хел дарсахон, дабулои ягом чӣ монӣ, вай мешава, мечаспа, обезед мешава. як коврики дига дорам ва намедонам як сол зиёд шида гирифтагима. визеб шидаги уже зар шидагиай. вай ай фикс прайс нагирифтаги будам, ай лента гирифтаги будам. ғавсай вай хеле резини ғавси сурхай. влогои пештарам дабуда гардияги боше. миша вай безеб шидагиай. барои ҳамин наво гирифтам ма. гуфтам як бор бинам ку чӣ хел агар ки нағз маъқул шавад бо мегирам. ки не духтаро кадомеда ки дар кор боша, ҳами фикс прайс гирен. качестваш нағзай, амин мувофиқ ҳамин листи ма будай. не ки листи ма намечаспа. амин булочково чизе ки мепазам намечаспа ягом чизшам намешакам тагашта листам худаш хушрӯяй. нами хеле ки ма печондум духтаро, нами хекнен. агар ки хоҳен, агар ки ягом хеле дига хости дили хутон дига хел боша, метонен ба маъқули дилтон кунен. штатифа дури бад мондаги будиям, аҳамият надодам. инам хел духтаро, инам ам хел печондум. неёиш ки пештара печондагиям камтар варам кардиям, калонтарам, ёш майдатар. аз болоша мепушем, меиста вай мешава. варам мекуна ҳамаш. як 10 минут 15 минут мемонем. то ина дигароша печондан мегирем, то дам гирифтанша. кори кам хел нағза дар столи мемон, дар столи ам кухния хел мечаспа, ягон тараф вай намешава. вақти печондан, вақти вай кардан ғам наметиягӯем, ҳар тараф намерава. инам хел варам кард булочкои мо. ма тухмда камтар вай андохтам, зарди тухмда камтар шир андохтам. як 2 қошиқ шир андохтам. кофтам харлаш кардан болошта мешакем. ма 6 мепазам, барое ки варам мекуна, я дигаришта мечаспа. намхе 2 намуд ма печондум, ҳамхе жигути када, ниша сабатак кадам, ниша ҳамхе то додам ранги вай. осонак бо шумо хости дили хутона кунен. хоҳен начинка андозен, хоҳен бе начинка, чӣ хеле ки хутонда маъқул ҳамхе кунен. ман якта листша барои зебаш кунҷуд мекунам. дигароша ҳамаша бе кунҷуд мепазам. барои ки кунҷудта нағз намебинам. яъне кӯдакои ма ҳама кунҷудша мекунан, мепартоян, тозазаш мекунан, баъд мехӯранша. ҳамхел да 155 градус ма мемонам, 25 минут да мемонам. хай бо ам нигоҳ карда меистам ки насӯза.
конверсияшкати мепазум ма нонома обычно бе конверсия мепазум конверсияша мекушам ира конверсияшкати мепазум ки вараам кна шушава намахе лазим мемонем хта гирифтаам мегирам ак тез ма ҳамаша печондум ина последний ваймай протвин набинеш хеле хуш омад инош бекунҷитан ина штатифа ма гирифтум ай магазини Wildberries заказ кардагима видеошоли ҳаста дар телефоном насиб иншааллоҳ ки мепартомош видео распаковка бо яде чиз дигаам гирифтагиам хонада ина иш пухтестай аз як да болои ваям коврик ина последний вайшай порция последний булочкой последними бароями ина пакш зетикат майдача кадам убанюшта мондум ки бо яктай дига лист нашава калиса аз ино варам када ядигариста мечаспана хайҷ гап надора барои худмона кадистем инҷа да хамири ман чанд бор расид ма иноя вай мекунам танок мекунам дутаи наим зиволачаҳо гирифтам обши 5 та зиволача шид нимис бачаи ман ба забони худо чӣ мегӯяд намефаҳмем ина листи ма пухт ин шабинен чӣ хеле дам када ҳама варам када ядигаришта часпида намехе ҳамаша ман ҳар хела печондум мебинед чӣ хеле бисёр шид булочкаҳои ман ҳамахе сабука ки хушрӯям бовар кунед ҳамахе воздушни хушрӯмада ҳамин рецепткати ҳатман тайёр кунед кадом духтаракое ки рецепта пурсидан ман барои ҳамона партофтум медонам ки бисёр бонувои мо пурҳунаран ба ҳунаран ҳама чиза метонанд оле мумкин гӯянд ки ҳама булочкае наметона ҳама булочкае метона ҳама булочкае метона медонам ман не ки ма барои он нафароне ки наметонанд рецепте пурсидагӣ буданд барои ҳамуно ман ина мондум видеоша мая метонистум пеш не ки нағз намеомад хеле воздушни хушрӯ намеомад сахт вазвин меомаданд подъёмаш нағз намеомад свечам хушрӯ намеомад баъд ман зиқ мешидам ҳамхе мегуфтам чӣ хеле мекунанд хеле нағз мебиёяд дига интернета медидам баъд ҳамхе секретоша фаҳмидам ки шакарша бисёр намеандохта дрожша ҳамон дрожҳои сирхи нағз ки подъёмаш нағзая ҳамо меандозӣ баъд намак ман намак намеандохтам пеш намак ба як қошиқча намак меандохтай барои ба маза шиданаш намехел фатири мам кагабушни тинок мекунем руған мекунем боло ба боло мемонем духта заболая ина последний листи май бинен чӣ хеле пухтай ядигаришта часпидай барои ки ҷавз мондагӣ будам ҳозир ҳамаша ман болои вайда мемонам столи кухнида вай шава хунук шава баъд пакетада гирифта маразелек мемонам иқиқаша камтарша барои хурдан мемонам дигароша 4 та андохта маразелекда мемонам на булочкаҳои ман хунук шид духтаро намхе 4 та пакета кода гирифта мемонем кае ки дар кор шид бо гирифта разморозит када барои завтрак тайёрака ки хушрӯ нам чӣ хеле ки ҳозир мулоими хушрӯяй вақте ки ай морозилник мегирӣ 1 соат да болоями столи кухнӣ мемонӣ анами хеле мешава боам чӣ хеле ки ҳозир ҳаст инами хеле мешава
например ягон меҳмон мебиёяд хона мегирӣ мемонӣ барои дарсахон гӯем нағзай разморозит мешавад дарсахон мемонӣ хушрӯяка инаи диюм фатир май духтаро ина болои амина решоткаш дам мемонам ҳам хел мепазам агар кам хеле протеин боша нағзай боли решоткаш дая монда пухтан мегирӣ якта лист кати ваяй гӯем қинай то инаш мепаза то инаша мегирӣ бо листа бо мемонӣ то дам мекуна то мепазӣ протеин дошта бошӣ да болои протеин ҳамаша хушрӯ када печонда мемонӣ баъд вай мекунӣ пухтан мегирӣ инам хеле якта фатири ман тайёр шид яда шавҳарам да саросима камтар качка бирён мекунам барое ки ай корози мебиёянд не диюм шай тухму ваям зиёти кадагӣ буд шири тухм барои булушка тайёр кадагӣ будам болошта шакидам инами хеле духтаро аз сар то бега дар кухни авора ва фикрам ки ҳама занои хонашин авҳолаш ҳамия ранги ма ҳамин мепазию мешӯю уборкаву ручин ҳама хел якта духтара гуфтаа ки ҳамин влогои шумо ҳамаш яхела ҳай ягон хел вай кунин дига хел видео кунин например уборкаву шикафоя тах кардани хели темао гуфтаниам ки хели видеоҳоро кардан камтар мушкила қимтарай барое ки мо худмонро нишон наметиҳем бисёри ҳамин блогерзаное ки канал доранд худшонро нишон наметиҳанд гӯем қимтарай хеле видеоя кардан ки вақте ки худта нишон наметиҳӣ ин хел кора кардан қинай эҳтиёт мекунӣ ки кадрда нағалтӣ баъд ин халқ мо беҳад гӯем ваяй якташ гапи нағз зана якта дигаш гапи негативни мезана барои ҳамин хали камтар қимтара одами камтар вай дар кор нервош бахва дар кор ки хеле видеоя кунаву одамое ки гапи бад мезананд ҷавобша додатона ман дили як касаро анҷомда наметонам яхе вақт бовар кунем мумкин ки ягон гап гӯёмшон яхе вақт ман меқапам дили як касаро анҷомдан ин хеле гуноҳи калонай барои ҳамин ҳаракат мекунам ҳеҷ ки хафа накунам намедонам вай одамо чӣ хел фикр накарда просто дили як каса меранҷонанд дар ҳолате ки ман ва ёда ягон гандагӣ накардам ягон зарари худма нарасондам не ки ягон чӣ фикр карда за просто дили як каса меранҷонанд амхе одамо ихе одамои бада ман ба худо меспорам ҳаволашонро ба худо мепартом худованд бузургай худаш дидестай худаш саришта мекуна ихе одамоя амхе фатирои ман тайёр шид духтаро кадоме ки комментария нағз менависа гапи нағз менависа ҳазор раҳмати худо кадоме ки гапи бад менависа худо худаш саришташ куна ба худованд меспорам ихе одамоя чӣ меги бачаҷон кушомш биё хал дӯстони азиз имрӯза видеои ба анҷом мерасонам то видеоҳои оянда худо нигаҳбонатон